ин кас бошад Рустам. ӯ дар деҳа писарест ки кару фари зиёд мекунад. ҳа, ӯ Лоларо дӯст медорад, лекин сирашро ба касе намекушояд. имрӯз бинаку ҳуш пушуш мерова нигаҳ ка ҳат қаду қомат гардеме бача чизе нарасидест чӣ бошад бинаку ҳуш пушуш мерава яке ҳушаш бирава бу мусафеди оташ мара гунаҳгор накуна бу бизор гунаҳгор куна ҷон эй ошиқи номеҳрубон ҷон дӯстам омад биро ай хона кор надорем дига чӣ зур мехонам мерам барош